منم قرآن، کلام حق. چرا من را نمیخوانی؟ چرا غافل ز من هستی؟ چرا از من گریزانی؟ منم آن مونسی قبرت، منم. Салом алейкум, дӯстон, хуб ҳастед? Тенҷи, саломатит хубай? Биёе, ҳиҷома ака, чӣ хеле ине бародар миёнуш дар мена, алҳамдулиллоҳ, инам гирифтем, полностью комплекс мондагӣ барои асабои намондагӣ, алҳамдулиллоҳ, бародар бихун шад. И мақсад кори ҷигар, кори дил, ғайҷи тай пӯст ҳамаш мебира, иншаллоҳ. Суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Шамолхӯрдагӣ. Шамолхӯрдагӣ, барои менингит, кадмее ки мақсад дар сарту монданӣ омаданӣ бошед, сарту ба ҳам мошинаи нолавой бигире, ки эффекти хуб бития. Ба ия ба асалам мегирем муқати, не ки ю се ки меброя сари кал, мақсад хидмат дар назар доруда сар эффекти хуб метия. Ба ҳам хотир сара кал кунӣ, баъд биё кадме. Худо нигаҳбонту боша, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Биё, бародари азиз. Барои занакҳоам дорем. Барои баъд як чизга фуромӯш накунед, дӯстони азиз, барои занакҳо ҳастай ҳиҷома. Хоҳарое ҳастанд, ки мо ҳиҷома мемонанд, мақсад хоҳарора, модарора. Мутаассифона, ки мо бора дар Ютуб нишон дода наметавонем. Биёед, бисёр нанависед дар комментариҳо, занг назанед, ҳастай барои занакҳо, меоем инҷа, иншааллоҳ. ای دل دمی بیدار شو، مستی مکن، هوشیار شو، با اهل ایمان یار شو. رفتند و ما هم میرویم. با دل بگفتم در سحر از قیامت بی خبر. برخیز، در عالم نگر، رفتند و ما